мо аллакай дарси гузашта дар бораи худи саҳифаи зиндагӣ ва фаъолияти эҷоди Абдурраӯф Фитрат ба шумо гуфта гузашта будем ва имрӯз бевосита дар бораи худи мероси адабии Абдурраӯф Фитрат ба шумо суҳбат мекунем. ва чуноне ки ба ҳамаи шумо маълум аст, воқеан ҳам Абдурраӯф Фитрат аз ҷумлаи он чеҳраҳои шинохтаи адабиёти тоҷик мебошад, ки дар инкишофи адабиёт саҳми хеле арзанда гузоштааст ва бо асарҳои худ имрӯз ҳам дар миёни муҳити адабии мо мақому манзалати хоса дорад. Абдурраӯф Фитрат воқеан ҳам аз ҷумлаи он нафароне ҳаст, ки бо офаридаҳои худ дар пешрафти илми адабиёт як чеҳраи намоёне мебошад. ба ҳамаи шумо маълум аст, шогирдони муҳтарам, ки Абдурраӯф Фитрат баъд аз оне ки соли 1910 ба Туркия рафт, дар он ҷо ҳам ба фаъолияти эҷодӣ машғул гардида ва ҳам дар баробари ин ба таълим. ва шумо медонед, ки бисёри офаридаҳояшон масалан аз худи мунозара сар карда, ки соли 1910 дар Туркия чоп шудааст ва ба воситаи дӯстони наздикаш уна ба Бухоро мефиристад. шумо медонед, ки ин мунозара кадом паҳлӯҳоро дар бар мегирад бачаҳои азиз? амин асари мунозараи Фитрат. мактабҳои усули ҷадид аз усули қадимаро дар бар мегирад, ки дар он қаҳрамонҳои асосии фарҳангӣ ва мударриси аврупоӣ ширкат мебарзанд. хуб, ин муколама аслан аз куҷо шурӯъ мешавад бачаҳо духтаро? ҳангоми сафар намудан яке аз мударрисони Бухоро тавассути Ҳиндустон ба Байтуллоҳ сафар менамояд, ки дар бо яке аз фарҳангиёни яке аз мударрисони аврупоӣ шиносиёӣ рӯбарӯ мешавад ва аҳволпурсӣ менамояд. мегӯяд аз куҷо ҳастӣ? мегӯяд аз Бухоро. ба куҷо сафар менамоӣ? мегӯяд ба Байтуллоҳ. мегӯяд дар Бухоро чӣ кор мекардӣ? мегӯяд ман яке аз мударрисон дар Бухоро кор мекардам. дар Бухоро мегӯяд мактабҳо чӣ гуна таҳсил менамояд? муколамашон идома пайдо кардан мегирад. хуб, воқеан ҳам бачаҳо духтарои азиз, Абдурраӯф Фитрат то ба замони мо умуман аз Абдурраӯф Фитрат хеле мероси гаронбаҳое боқӣ мондааст. шумо медонед, ки дар адабиёти мо соли 1927 аввалин адибе, ки барои саҳнаи тоҷик, барои театри тоҷик асар офаридааст, асари саҳнавӣ Абдурраӯф Фитрат мебошад, ки кадом асар аст? Шӯриши восӣ. драмаи Шӯриши восӣ. кадом сол чоп шудагӣ аст? 1927. бахшида ба чӣ? барои шаҳри Душанбе. бахшида ба 10-солагии инқилоби октябр. инқилоби октябр кадом сол шуда буд? 1917. ва Абдурраӯф Фитрат бахшида ба ана ҳамин инқилоби собиқ инқилоби октябр соли 1927 драмаеро бо номи Шӯриши восӣ мебахшад. ва мувофиқи таъкиди Муҳаммадҷон Шукуров мегӯяд, ки аз тамоми гирда атрофи гӯшаҳои Тоҷикистон барои тамошои ана ҳамин драма мардум омаданд. ҳатто ба мувофиқи баъзе сарчашмаҳо аз ана ҳамун диёри восӣ, аз дараи Мухтори Ховалинг, аз Балҷивон мардум барои тамошо кардани ана ҳамин. дар он ҷо бачаҳо духтарои азиз, мувофиқи тадқиқоти шодравон профессор Пайванди Гулмурод, ки мегӯяд, ки ҳарчанд ки баъзе образҳои офаридаи драма масалан ба талабу ҷавобгӯ набошанд, инҷа аз касбияти кам будани ана ҳамун кормандони театр мегӯяд дарак медошт. ва азбаски дар Тоҷикистон ки театр нав рушд мекард, нав рушд ва инкишоф ки дошт, аз ҳамин ҷиҳат бибинед, ки лекин ба ҳар ҳол имрӯз ҳам ҳамун вақте ки сухан дар бораи театри тоҷик меравад, дар бораи асарҳои саҳнавӣ меравад, ҳатман зикр мекунанд, ки аввалин асаре ки барои саҳнаи тоҷик офарида шудааст бо қалами Абдурраӯф Фитрат тааллуқ дорад. бачаҳо духтарои азиз, чизи дигаре ки дар инҷа дар бораи он воқеан суҳбат кардан соатҳо лозим мешавад, асари худи ана ҳамин мунозараи Абдурраӯф Фитрат мебошад, ки шумо медонед, ки дар адабиёти мо ҷараёнҳое ҳастанд, ки ҷараёни маорифпарварӣ, ҷараёни ҷадидия дигар аксарияти ана ҳамун намояндагони адабиёти ҷадидия, ки инҳо ҳам мехостанд, ки яъне дар мавриди таълиму тарбия дигаргунӣ, аслан адибоне буданд, ки
аз маданияту фарҳангу мактаби маорифи масалан аврупо огаҳӣ пайдо доштанд ва мехостанд ки дар бухорои шариф як дар таълиму дар соҳаи мактаби маорифаш дигаргуниҳо ворид кунанд. хуб ҳамин баҳси ино то кадом андоза идома меёбад, яъне баҳси ҳамин хиди фарҳангиву мударрис, яъне ба нуқтаи охир то ба куҷо мерасанд? замоне ки онҳо суҳбат менамоянд дар бораи ҳамин сохти дар ҳамун мактаб чӣ хел таҳсил менамоянд суҳбат менамоянд, масалан савол медиҳад ки шумо чанд моҳ таҳсил менамоед, дар як сол 12 моҳ иборат буда 12 моҳ таҳсил менамоем, мегӯяд мударриси бухороӣ 6 моҳ таҳсил менамоем, аммо 6 моҳи дигар дар тобистон рафта дар саҳро кор менамоем то пуле ки дар мактаб соли оянда мехонем пули китобҳоро барорем то ки таҳсил карда тавонем барои ҷамъоварӣ мераванд. 19 соли ки мехонем мега ҳар сол мега китоби нав мехонем, аз бидон оғоз менамоянду баъд бо 19 сол китобҳоро ҷудо карда мехонанд, баъд охир дар ҳамун ғолиб дар ки инро мунозара муколама низ мегӯянд, дар ин баҳс муколама фарҳанги ғолиб мебарояд ки яъне бояд дар бухоро низ мисли аврупо дар ҳам соҳаи фарҳангу маориф ва ҳам дар соҳаи мактаб тағйирот ва навигариҳо низ ба вуҷуд омад, на танҳо илмҳои диние ки дар бухоро мехондану таҳсил намояд, балки илмҳои дини дунявиро низ дар он ҷо роиҷ намояд ва дар ин ҷо фарҳанги ғолиб мебарояд. бачаҳо духтарои азиз, ман ба хотири оне ки бибинед бо ташаббуси устодони донишгоҳи миллии Тоҷикистон низ амин асарҳои фитрат рӯи чоп омадагӣ ҳастанд ва барои шумо амин асари мунозарара ки бо таҳияи пайванди Гулмурод ва пешгуфторе ҳам дорад барои шумо овардам ки дар инҷа дар шакли алоҳида аст. ҳамчунин мо дар болотар зикр кардем ки яъне ки фитрат аввалин нафаре ҳаст ки барои саҳнаи театри тоҷик асари саҳнавӣ офаридааст, шӯриши восеъ ки ин ҳам ба қалами устод пайванди Гулмурод тааллуқ дорад ва хизмати устод пайванди Гулмурод дар дигар нафароне ки дар мавриди дараҷаи омӯзиши фитрат саҳми бисёр тадқиқотҳои хеле зиёд гузарондагӣ ҳастанд, устод соҳиб Табаров мебошанд ки кадом асарҳо дорад, асари тадқиқотӣ дорад, Абдурраҳи фитрат унҷа дар кадом аввалин китобе ки дар ӯ баҳс карда оила ва вазоифи хонадории он мебошад ки рисолаи охири устод Абдурраҳи фитрат буда соли 1914 бо хоҳиш яке аз дӯстони наздикаш Мирзо Абдулвоҳиди Мунзил онро менависад ва мегӯяд аввал дар муқаддимаш мегӯяд Абдурраҳи фитрат ки ман аввал мехостам ин рисоларо бо забони турки чиғатоӣ нависам ва замоне ки мегӯяд аммо ки барои навистани он дӯсти наздики ман Мирзо Абдулвоҳиди Мунзил хоҳиш намуда буд, хостам бо забони модарӣ яъне форсӣ тоҷикӣ нависам онро ва онро бо забони тоҷикӣ менависад. соли 1916 охирон рисолаи тоҷикӣ Абдурраҳи фитрат. ба ғайр аз ҳамин асарҳое ки дар инҷа номбар кардем, фитрат кадом асарҳоро бодорад? соли 1911 сайҳа, 1912 барои сайҳои ҳинд. сайҳа асари назмие ки 16 саҳифа иборат дар бораи ана ҳамин сайҳаи Абдурраҳи фитрат академик Имомзода Муҳаммад Сайдалӣ як китобе доранд бо ҳамроҳии Масрур Абдуллозода ки дар онҷа атрофи ана ҳамун яъне баҳс кардагӣ ҳастанд ва ки исбот карданд ки воқеан ҳам фитрат дар баробари асарҳои насрӣ назмӣ ҳам асарҳои назмӣ низ офаридааст. албатта ҳамаи асарҳои Абдурраҳи фитрат мондагор ҳастанд, махсусан мунозара, баёноти сайёҳи ҳиндӣ, раҳбари наҷот, оила ва вазоифи хонаводагӣ ва дарси ояндае ки мо бо шумо тасмим мегирем мегузарем анамин атрофи оила ва вазоифи хонаводагии Абдурраҳи фитрат мебошад ва раҳбари наҷот, чунки оила ва вазоифи хонаводагӣ бисёр як асари мондагор аст, хусусан барои ҷавонон.